зарбулмасалу мақолҳои испанӣ. зиндагӣ бе камбудӣ ширин нест. беваи зебои пулдор бо як чашм гирья мекунаду бо чашми дигар чашмак мезанад. ишқи бузург ҳамаро мебахшад. моҳии калон дар обҳои калон зиндагӣ мекунад. ошиқон гумон мекунанд атрофиён ҳама куранд. худо шифо дод, аммо духтур пулро бурд. дарёи чуқур садову ғавғо надорад. чашмҳо ба мушоҳидаи худ бовар мекунанду гӯшҳо ба дигарон. хонаи безан дастурхони бенамак. он чизе ки оина мегӯяд, дигарон гуфта наметавонанд. ҳар касе ки дар хоб монад, рӯзи дароз кораш шитоб мешавад. ҳар касе ки аз марг метарсад, асал барояш тунд аст. ростро аз камақлҳову кӯдакон шунав. бисёр одамоне ки таҳдид шуданд, безарар монданд. кӯдакону содалавҳон ҳақиқатро мегӯянд. агар бори ҳам хато накунӣ, муваффақ намешавӣ. бо муҳаббат хонадор шудӣ, бо бадбахтӣ ёр шудӣ. занатро бар ман нишон деҳ, ман мегӯям ки шавҳари ӯ чӣ гуна аст. дар вақти шикори харгӯш наҳора намезананд.